салому гарму ҷӯшони маро бипазиред дӯстони азиз ва мухлисони беҳтарин дастаи ҳама давру замонҳо. Фикр дорам аз дуруд гуфтанҳои ман пай бурдед ки табам чӣ қадар болида аст. Яъне дастаи дӯстдоштаи мо ба чизе муваффақ шудааст ишо как шудааст. Барселона дар Камп Nou бозии мавқуфмонанди даври якуми чемпионат гуфти бобои ғулом аз даври Нӯҳи Набӣ мондагии худро доир кард ва мисли чанд рӯз пеш ки алами Исоро аз Мусо гирифта буд боз ҳамон корашро такрор кард. این مراتب نقش جبردیده رو الچه بازی کرد. در دور پیشین بارسلونا در سفر بر الچه با حساب 0-2 غالب آمده بود. در آن بازی قهرمان دیدار امشب لیونل مسی شرکت نکرده بود. از اون روز تا حاضر به قول چندین آب از سر گذشت و حتی الچه سرمربی خود را عوض کرد. پیش از این واقعی باشد آنها بر ایبر غالب آمده با تب بریده به کامپ نو اومدن و شاید میدونستند که در اینجا تبشون رو خیره میکنند. آخر بارسلونا در دور قبلی در همینجا با کادیس مساوی کرده قبلتر از این بازم در همین میدان از PSG شکست گوشنشینی خورده بود و معلوم بود که قصور این همه را از الچه خواهند گرفت. اکنون بیایید ببینیم که کیها در حیات بارسا در این بازی با میدان آمدند. در اونجا باز روشنید ما باشد سر میکنیم. اکنون بارسلونا تمام قوای خود را با چمپیونات داخلی روانه میکند. غیر از لالیگا در یگان مسابقه امکان مبارزه باقی نمانده است. برای کم کردن فرق میان دسته یکم بارسلونا باید در بازی با سویل غلبه نماید. با این دسته نتیجه اونقدر خوب نیست. در سه بازی اخیر بارسلونا نتوانست سویل را شکست دهد. دو مساوی و یک مغلوبیت به قید گرفته شده است. این حال در جدول مسابقه سویل با موقع بارسلونا چشم طمع دارد. غیر از اینکه یک بازی دیگر امکان میدهد که سویل از بارسلونا یک زینه боло равад. Хулоса бозии тақдирсоз дар тамоми мавсим барои Барселона ва Севилья. Баъд аз ин маълум мегардад ки ғайр аз дастаҳои Мадрид ягон клуби дигар барои чемпионӣ мубориза мебаранд ё Барселона ва ё ин ки Севилья аз ин як имконият истифода бурда метавонанд. дӯстони мо аз один эксперт барои охири коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ана ман бошам бо коэффициенти 2/125 ба ғолибияти Барселона 5000 рубл ставка хоҳам кард. шумо метавонед натарсида ставка кунед, зеро дар ҳоли бо дидани ставкаатон маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. Барои имкониятро истифода кардан ба дани ползовател даромада участия в аксияҳро фаъол кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. пештоз бояд бигӯем ки Гризмане ки гӯё ҷои худро дар ҳайати аввалия гуфти рӯзсо запантинтават карда буд аз дақиқаҳои аввал ба майдон набаромад. ҳамватани ӯ Дембеле низ дар ҳайати захиравӣ буд. ҷои онҳоро Брейтвейт ва Тринкау гирифтанд. дар хатти дифоъ низ чанд тағйирот ба чашм хӯрд. Умтити ва Оскар Мингеса ба ин хат баргашта ҳамроҳ бо Алба ва падари хатти муҳофизати Барса Жерар Пике дарвозаи Тер Штегенро аз ҳуҷумҳои Элче муҳофизат намуданд. Климан Лангли ҳам акнун ба муҳлатҳои тӯлонӣ дар захира нишаст. охир коре ки ӯ дар бозии қаблӣ кард гуфти мардак кӯдакҳои синфи як намекунанд. дар миёнаи майдон низ тағйирот буд. Бускес низ ҳамроҳ бо Ланглеу Гризман футболро аз ҳайати захиравӣ тамошо карда ҷои ӯро Пияниш гирифта бо Де Йонг ва Педри минтақаи такягоҳиро пурра карданд. Месси ин маротиб дар ҳамоҳанги бо Брейтвейт ва Тринкау бозӣ кард. аз дақиқаҳои аввали бозӣ Барселона мисли шери жаён ё саги девона ба Элче дарафтод ва танҳо маҳорати олии Эдгар Кипери Элче меҳмононро аз гол эмин дошт. Элче ҳам ягон ҳуҷум кард, аммо дар маҷмӯъ қисмати якуми бозӣ хело дилгиркунанда буд, то ҳадде ки ягон гол зада нашуд. ҳарчанд каталониҳо борҳо ба здани он наздик буданд. Куман фаҳмид ки чунин Элчеро бояд фишор овард, зеро агар дар ин бозӣ низ ба қавли фиаско ба амал меомад, аниқ Куманро аз Каталония бадарға мекарданд. барои ҳамин ӯ Пиянишро аз майдон гирифта Дембелеро ба бозӣ даровард. шояд омадани ӯ буд ё бедоршавии Месси ки баъд аз 2 дақиқаи саршавии қисмати дуюм Месси аз паси Брейтвейт як голи хело зеборо ворди дарвозаи Эдгар кард. 20 дақиқаи баъди гол низ Барселона тамоми ҳудуди майдонро таҳти контрол дошт ва дигар бозии Барселона буд. ин буд ки дар дақиқаи 68 Лео дубли худро анҷом дода ба тобути умедҳои Элче 2-1 мехи калон зада дар мусобиқаи нишонзанҳо аз Суарес 2 тӯб гузашт. баъди гузашти чанд дақиқа сипарӣ шудани дубли Месси, Бускес дигарбора ба мавқеи худ баргашт. ӯ дар майдон Тринкауро иваз кард. ҳамакнун Бускес бештар ба хатти дифоъ кӯмак мекард ки Алба бештару бештар ба ҳуҷум мегузашт. дар дақиқаи 73 дидор ба Каталониҳо муяссар шуд ки як ҳуҷуми хуберо ки Месси оғоз кард ба гол анҷом диҳанд. шояд барои ғалабаи комил ин басанда набуд ки нуқтаи ниҳоиро дар бозии Алба гузошт. баъди 3-0 шояд Куман
эътимод ба ғалаба кард ки Гризманро ба майдон баргардонид. Ӯ Брейтвейтро иваз намуд. Дигар ҳамаи чиз дар ин бозӣ маълум буд. Ба майдон омадани Дес ва ҳамон Ланглее ки бо эҳтимоли зиёд ин тобистон Барсаро тарк мекунад. Дигар фақат барои протоколи бозӣ ё гуфти гапо 4 танга кор кардани ҳамин мардакҳо буд. Бо ин ғалаба Барселона бо касби 50 хол ба марраи чемпионӣ баргашт. Зеро Атлетико гуфти рӯсо забуксавал ва акнун на танҳо барои Реал ки як зина пеш аз Барса аст, балки барои Барселона ҳам дастрас шуд. Албатта инҷо боз Севилья ҳам ҳаст, аммо рӯзи шанбе дастаи каталонӣ бо Севилья во мехӯранд ва бо эҳтимоли зиёд қусури бохти ҷоми Испанияро хоҳанд гирифт. Дар ин сурат каталониҳо дар мавқеи сеюм устувор хоҳанд монд. Бозингари беҳтарини ин бозӣ бошад ки бале шумо дуруст пай бурдед. Лионел Месси шуд. бовар кунед, бо як нигоҳ ба бозии Месси ҳеҷ боварӣ кас намеояд ки ҳамин мардак ягон рӯз Барселонаро тарк кунад, ё ӯ пеш аз гузаштан ба Париж як бори дигар қудрату тавоноии худро нишон медиҳад, ё ба довталаби маснади президенти клуб ҳушёр доданист ки барои нигоҳ доштани ӯ дар даста ҳамёни худро фарохтар кушояд. Агар чунин аст, пас соҳиби ПСЖ Ал-Хилайфи метавонад амалишавии орзуҳои худро ба ягон рӯзи дигар монад. Ба ҳамин тавон дӯстон, се беҳтарин бозингари худро дар комментария нависед. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.